ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. айни замон дар шоҳроҳи Душанбе ваҳдат қарор дорем, назди дарвозаи шаҳри Душанбе. Аз ин тараф даромади шаҳр ва роҳ ба сӯи Аманал ва 9 километр мешавад ва аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Ваҳдат. хонаи имрӯзаамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, тақрибан 1 километр то раҳи Калона ва аз ин тарафам раҳ аст, раҳ аз Аманал. хонаи имрӯзаамон мана ҳамин ҳавлӣ мебошад. ҳавлӣ ҷойгир мебошад дар деҳаи болошаҳр, ноҳияи Рӯдакӣ. 2 сотиқ замин дорад ва 2 дар хона. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, бино бо ғишти пухта сохта шудааст. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва дар ин ҷо бошад як ҳуҷра бо ҳаммом ва дуюм ҳуҷра ва падвал, яъне таххона. тамошобинони гиромӣ, метавонед дар ин ҷо ё ин ки дар он ҷо сохмони ошхона якунед. яъне чӣ хеле ки мебинед, дар ҳавлӣ ҷойҳои холӣ ҳаст, метавонед дар яке аз ин ҷойҳо ошхонара сохмонша кунед ва ягон бинои иловагӣ. ҳаммом мебошад ва якум ҳуҷраи истиқоматӣ. якум ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб, яъне спальни мебошад. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ ҳамаш 100%. ҳавлӣ бо оби доимӣ таъмин аст. оли камтар пас фишори обро нишон медиҳем. ва ин ҷо ҳаммом. ва ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. ҳавлӣ чӣ хеле ки диден, иборат аз 2 сотиқ замин ва 2 дар хона мебошад, лекин падвал ҳам низ дорад. ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки қайд кардем, ҳавлӣ бо оби доимӣ таъмин мебошад. мегузарем ба таххона. ва ин ҷо таххона. нархи ҳавлӣ бошад 210 000 сомонӣ бо савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 3421 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.